шайтон гоҳо агар одамро ба гуноҳ бурда натонад, чунон мекунад ки гӯё банда хобҳои бад мебинад. Вай ҳулм аст, яъне аз шайтон аст гуфтанд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам, ва барои ғамгин кардани банда, чунки вай душман аст. Душман ҳеҷ кор карда натонад, ақллая ғамгин мекунад. Бинобарин парво накунед. Ва хобҳо, масалан хоб омад, таъбираш ин ки банда ҳалок мешавад, вафот мекунад, ё бемор мешавад, ё ки қарздор мешавад, таъбираш, ё ин ки ба ягон бало гирифтор мешавад. хоб чӣ ҳикмат дорад? фарз кардем хоба дид, назди муаббир рафт, муаббир таъбир кард ки ба сарат бало мебиёд. гуфт чӣ фоида аст ҳамин? ҳамин ки дуо мекунад ки ҳамун балои меомадагӣ сабук биёяд. Инчунин омодагии хешро мебинад, пешакӣ тайёр мешавад, то ин ки омадани бало вазнин нафарояд.